شاعر بزرگ الشیر نوایی می نویسد که دل پادشاه ملک تن است. اگر دل سالم باشد تن هم سالم است. اگر دل دردمند باشد تن هم دردمند می شود. بیننده عزیز سلام، برنامه نوبتی قطره از علم است و ما آماده هستیم پیرامون یکی از موضوعهای روز با شما صحبت داشته باشیم. مهمان نوبتی ما هستند طبیب مردمی بختیار شاهف. شما رو به برنامه خیر مقدم میگم. تشکر. خوب، چون در صحبت‌های پیشی ما پیرامون راه‌های پیشگیری بیماری استومور صحبت کرده بودیم و امروز هم می‌خواهیم دایر به همین بیماری صحبت داشته باشیم، یعنی که این صحبت ما هم از سلسله همون صحبت‌های پیشی خواهد بود و در آغاز صحبت می‌خواستم پیرامون زمینه‌های پیدایش همین بیماری چند سخن گفته باشید. یعنی چی عامل‌ها سبب می‌شوند تا انسان به بیماری استومور گرفتار شود؟ در نوبت اول امروز در تاجیکستان یعنی غذاهای خیمیایی بسیار است. سبب پیدایش بیماری استومور از بسیار خوردن غذای خیمیایی است. یعنی که تنها یک استعمال نادرست میتواند انسان رو به این بیماری ببرد. بله، طعم‌های خیمیایی رو که بسیار استفاده میبرند، بدن انسان استخوان به قوت میشود. یعنی غذای خیمیایی گوشت بدن و پوست بدن را به قوت میکند، ولی استخوان انسان را به قوت میکند. از همین سبب بسیار امروز بیماری استومور در تاجیکستان زیاد شده. خب برای اونه که استخوان ما مثلا به قوت نشود، فلج نشود، چی چیز رو باید استعمال کرد؟ در شرط امروزه بسیارتر موادهای غذاهای شیرین رو باید استفاده بریم، یعنی سیر، تواروگ، سمیتان، غذاهایی که از شیر تیار میشد. یعنی کلسی بسیارتر خوردن در کار. غذاهایی که کلسی در ترکیبش بسیار است. یعنی انسان کلسی بسیارتر استعمال کند، استخوان هم همونقدر به قوت می شود. خب معلوم است که در تاجیکستان بیشتر مردم وقتی که یک درد را احساس میکنند در بدن خویش، آنها برای مثلا برطرف کردن همین درد طبابت در خانه میگیرند. یعنی که با خواهش یک شخص یا که با مصلحت کسی دیگر چیزی رو استعمال میکنند، چیزی رو مالش میدن در همون جای دردمند خویش. همین حالت ها تا چه اندازه تاثیر میرسوند برای گوارش کردن بیماری؟ انسان هایی که در خانه طبابت میکنند خودسرانه، این بیماری استومور بیماری هست که با این بیماری با استومور یعنی شوخی کردن در کار نیست. حتما انسان کمتر بیماری خود را حس کرد، حتما باید به متخصص مراجعت کند. با دکتر باید رفته، اول تشخیص ها رو گذاشته، بعد طبابت خود رو در نزد دکتر کند. هنگامی که وای در خانه میکند، امروز استخوان ها مثل غذاهای خیمیایی بسیار استعمال کردگی و استخوان های انسان یعنی ملایم میشوند، سبک میشوند. استخوان قوت کارهای جسمانی را دیگر ندارد، یا که قوت بسیار که در یک جا هم می نشینند نشست. این هم استخوان را آهسته آهسته می شیناند. هنگامی که آهسته آهسته شینند، دیسک های استومور قوت دیگر ششتن ندارند، آنها آهسته آهسته می جغند. در درون دیسک پولیپوزن یادرویی هست که مانند آب، آنها به بیرون می برایند. اگر در بدن انسان این یادرو نباشد، انسان همچو حیوان راه میگردد. همین یادرو ما رو قامتمون راست میگیرد، یعنی ما میتونیم به این طرف به اون طرف هر طرف هم راست شده و راست راه گردیم. یعنی با قوت همین یادروی آبی هست. این یادرو در ترکیب خود چی عامل دارد که میتواند اینقدر قدرتمند باشه؟ این یادرو بهت یادرویی هست که قوتی بسیار دارد. یعنی همین قوتی دارد که انسان رو راست می‌دارد. اگر همین یادرو نباشد، انسان راست راه گشتن نمیتونه. کمتر راست ایستاد هم حتما با چهار پا راه میگردد. هنگامی که در خانه انسان طبابت میکند، میتواند به این یادروها ضرر بیارد، میتواند به این دیسک ها ضرر بیارند. یعنی کسلی خود را اون کس برعکس زیاد میکند. بله، میتواند تا این ولی چی میشه؟ تو مجروحی. میتواند تا مجروحی رسد.
барои ҳамин ҳатман инсоне ки ҳис мекунад бояд худро рафта ба доктор нишон диҳад. яъне ки ту як андозаи дигар хуруҷ накардани ин беморӣ ба фаросати ҳамон инсон вобастагӣ дорад ки то чӣ андоза ба беморӣ нигоҳ мекунанд ё ки худро ҳифз медиҳанд. агар як устуғон дар ҳамин стурмоҳра дардманд бошад, ҳамин дардро ба дигар устуғон дода метавонад? яъне ки дар натиҷаи вайроншавии як устуғони дигар ҳам дардманд мешавад? хуб, вақте ки стуморҳои инсон беқувват мешаванд, устуғон сифати худро гум мекунад. дар ҳолати бисёр нишастан, дар ҳолати корҳои ҷисмонӣ кардан, дискҳо менишинанд. ҳангоме ки устуғон сифати худро гум кардан мегирад, устуғон беқувват шудан мегирад, диск ҳам беқувват мешавад, яъне оҳиста оҳиста мешинад. ҳангоми мешинад, устуғон худаш зарар намерасонад ба бадани инсон. ҳангоме ки дискҳо мешинанд, дискҳо аз қатораи стумора берун мебароянд, варам меандозанд ва ба торҳои асаб зер мекунанд. агар бисёртар дискҳо шиштанд, дар он лаҳза диск мекафад. ҳангоме ки кафид, дар ҳамин лаҳза оби ядроӣ ба берун мебарояд ва ба торҳои асаб бисёртар зер мекунад. ҳангоме ки зер кардан мегирад, инсон як дардро ҳис мекунад. дар вақте ки агар шамол хӯрад, дар ҳини шамолхӯрӣ дард бисёртар авҷ мегирад. дард ки бисёртар авҷ гирифт, ин стумора метавонад ба тамоми узви инсон дард диҳад, зарари худро расонад. бале, метавонад ба органҳои дарунӣ зарар расонад, метавонад ба чашмон, метавонад ба гӯшҳо, метавонад ба нафаскашӣ ва метавонад ба пойҳо, ба тамоми узви инсон зарари худро ҳатман мерасонад. яъне ки агар ки ҳамин диски болоӣ вайрон шавад, ба диски поёнӣ таъсир мерасонад? вақте ки диски болоӣ менишинад, диски поёнӣ ба зарар намешавад, но диски болотар ба зарар мешавад. ҳаминро тасаввур кунед ки стумора ин ҳар як ошёна ҳаст. ҳангоме ки ошёнаи якум зарар омад, дигар ошёнаам зарар меомад. дар ин лаҳза ки стумораи инсон поёнаш ки зарар омад, шишт, ҳатман стумораи боло ҳам зарар мерасад. ҳатман ба дигар узви инсон зарар бисёртар мешавад. барои ҳамин дар хона набояд тавбат кард. ҳатман бояд бемор ҳар 6 моҳ як бор ба духтури худ бояд муроҷиат кунад ва ҳатман рафта ба духтури худ худро нишон диҳад ва тавбатро дар назди духтур гузарад, яъне бо фармоиши духтур. дар ҳамин фаъолияти кории шумо аслан ҳамин буғумҳои поёни стумора дардманд мешаванд ё ки боло? бештар кадом ҳисоб масалан мардум вақте ки шикоят мекунанд, қисмати поёнӣ шикоят мекунанд ё қисмати болоӣ? имрӯз халқи мо, яъне мардуми кишвар бисёртар ба кор дода шуданд. ба сифати ҷисмонии худ, ба сифати саломатии худ камтар аҳамият медиҳанд. дар он лаҳза одам ки камтар ба худ аҳамият медиҳад, ҳар рӯз кор, бегаҳ хона, бо саҳар хеста бо кор, бо хона, ҳамаи ин фишор ба стумора мешавад. ҳам хунгардиш сус мешавад, ҳам стумора мешинад. дар вақте ки хунгардиш сус шуд, дар байни ин дискҳову ин устуғонҳо намак ҷамъ мешавад. намак ҳангоми ҷамъ мешавад, намакро дар болои оҳан монед, оҳанро хурда мекунад. устуғон чист? зарар ба устуғон мешавад. устуғон сифати худро гум мекунад. зарар ба дискҳо мешавад.
яъне дискҳо ҳам намак метавонад хӯрда кунад. дар ин лаҳза ҳам метавонад грижа диск ба амал ояд. саломат бошед. хуб, шуне медонем фаъолияти шумо дар 10 солаи охир, шояд бештар аз 10 сола дар Тоҷикистон пайдо шуд ва то ба имрӯз аслан мардуми минтақаи мо ва ҳатто мардуми ҳамсоякишварҳои мо ба давлатҳои Ҳинду, Русия муроҷиат мекарданд. онҷо чӣ гуна табобат мекарданд ва чӣ имконат дода метавонист тибе ки масалан дар Ҳиндустон рушд кардааст ё ки дар Русия рушд кардааст ва имрӯза фаъолияте ки шумо мекунед аз онҳо чӣ бартарӣ дорад? мо ҳар сол ҳам гӯем хато намекунем. ба мамлакатҳои Русия ё ки Ҳиндустон ё ки Хитой, Украина, дигар мамлакатҳои СНГ ҳам сафар мекунем. дар он ҷо мо ин табобатҳоро ҳам мебинем ки дар он ҷо чӣ тавр табобат мекунанд. яъне кадом духтури бо усули дору, кадом духтури бо усули маҳз. дар акс охири табобатро дар ҷарроҳӣ мебинем ки ҳамон беморе ки дар табобати духтуро ҳастанд охир бисёртар ба ҷарроҳӣ рафта истоданд. яъне бисёртар дар Ҳиндустону Хитою Русия имрӯз бисёртар ба ҷарроҳӣ ро оварда истоданд. усули устухондармонӣ дар Тоҷикистон аз 10,000 солҳо ҳам кӯҳна аст. таърихи инро агар кобем аз 10,000 сол зиёд аст. яъне устухондармонӣ ва маҳзи нуқтавӣ дар мо аз тиби қадим мондааст. дар лаҳзае буд ки мо инро фаромӯш карда будем ва ба ин табобатҳо рӯ намеовардем. шукронаи худо имрӯз мо таърихи тиби қадимро бедор кардем ва усулҳои тиби қадимиро мо истифода бурдем ва дар амал дидем ки ин табобати усули тиби қадим баръакс фоидааш зиёд аст. ва ҳамин фаҳмондадиҳӣ бо мардум чӣ гуна буд? солҳои аввале ки шумо масалан дар кишвар фаъолият мекардед, бахусус дар шаҳри Душанбе, гуфтам солҳои камтар мушкилтар ҳам буд. солҳои аввал ки мо бар Тоҷикистон омадем бисёр қин буд, бисёр мушкил буд. ба ҳар як шахс фаҳмондан, ба ҳар як шахс то бар мағзи сари ӯ расондан ки шумо шифо меёбед. шумо фикри худро фақат тоза кунед ки шумо шифо меёбед. боварӣ бар мо кам буд. лекин шукронаи худо имрӯз ба боварии халқ ҳам даромадем ва корҳои мо ҳам фаъолтар шуданд. ва имрӯз мо ҳамин хеле табобат мекунем ки на дигар табобатҳое ки рангӣ дар дигар мамлакатҳо ҳаст. баъзе духтурҳо ҳастанд ки табобат мекунанд таваккал бар худо. шифо ёфтӣ наёфтӣ ӯ кори худро кард, таваккал ба худо. ҳар як шахсе ки ҳар як духтуре ки аслан ҳар як шахсе ки кори худро дӯст медорад вай ҳатман ба дараҷаи олии худ мерасад. мо ба кори худ ишқ бастем, кори худро ки дӯст доштем, мо имрӯз бо дили пур ва бо кафолат гуфта метавонем ки мо ин намуди бемориҳоро табобат карда метавонем. яъне ишқ ба кори нағзидаи мо ки мо ин корро дӯст доштем, моро ба дараҷаи олӣ бардошт. хуб, дар бахшҳо ё ки марказҳои тиббии шумо дар ноҳияи Данғара ва дар Бухтар ҷавонон фаъолият мекунанд. ҳамин ҷавонҳо баҳри таҷрибаомӯзӣ, баҳри таҷрибаи бештар гирифтан ба дигар кишварҳо роҳӣ карда мешаванд? бале, мо аз ҳисоби худ ин шогирдоро бар дигар мамлакатҳо равон кардем барои чашмонашон кушодан, на барое ки рафта ягон чи омӯхта биёянд. ҳатман мо роӣ кардем дар он ҷо рафта хонданду фаъолият карданду гашта омаданд. фарқият кунанд ки кори мо беҳтар аст. кори худро дӯст доштанд дар кор. кори худро ки дӯст доштӣ ҳатман ба орзуҳоят мерасӣ. ва имрӯз дар минтақаҳои гуногун фаъолият кардани ҳамин ҷавонон худ гувоҳ аз он аст ки ин ҷавонон то як андоза ба худ ва ба кори хиш боварӣ доранд. агар ки мо кори худро дӯст надоштему
таваккал бар худо ва ҳавоӣ кор кардем, мо ҳеҷ вақт обрӯ намегирем. саломатии ҳар як бемор обрӯи мо аст. барои ҳамин мо бояд бо дили пур, бо кафолат ҳунари худро дӯст дошта ҳар як беморро бояд мутобат кунем. барои ҳамин мо имрӯз ба ҳамон дараҷае расидем, ки мо ба корҳои худ кафолат дода метавонем. шифодиҳанда худованд асту. аввал мо беморро ба ташхисҳо равон мекунем, ташхисҳоро мебинем. бемор бемории мо бошад, мо ҳатман ӯро ба тобат гирифта амалиётҳои худро то охир ба анҷом мерасонем ва ҳатман беморро то шифо наёбад мо аз назди худ ҷавоб намедиҳем. агар бинем ташхисҳо дигар бемориҳо дорад, мо ҳатман ин беморро ба духтурҳои даркорӣ равона мекунем. ҳангоме ки мо мебинем бемор бисёртар шамолхӯрдагӣ аст, дар асл нервни каришок яки торҳои асаб шамолхӯрдагӣ ҳастанд, бо ин беморӣ кор кардан бисёр душвор аст ва ин беморӣ тоқати тавбатро надорад. ин беморӣ мо ҳатман ба ҷарроҳӣ равон мекунем, ки таҳти охири таҳти тавбати вай дар ҷарроҳӣ аст. ин вобастагӣ дорад аз ҳамин шамолхӯрии зиёд ё ки аз бештар кушода шудани ҳамон чораисту мура? ҳангоме ки устухонҳо сифати худро гум мекунанд ва дискҳо оҳиста оҳиста мешинанд, диск мекафад, оби ядрӯӣ берун мебарояд. дар ин лаҳза инсон як дардро ҳис мекунад, як дарди муваққатан ва ҳамин дард гум мешавад. дигар инсон намефаҳмад, ки вай диск шишт, грижа шуд, чӯраи миён шуд ё пулпози ядро ба берун баромад, вай дигар ҳеҷ чизро ҳис намекунад то шамол хӯрдани ҳамон ҷои нуқс ёфта. ҳангоме ки ҷои нуқс ёфта шамол ки хӯрд, дарди инсон бедор мешавад. яъне аз дарун ҳамчун як сӯзан, чихе ки як инсонро дар дарахт бандему, сӯзанро гирифта дар бадани вай хала кунем, илоҷ надорад бечора, мегӯяд бас кун, мо мегӯем боз хала карда истодем. ӯ тоқати халакунӣ сӯзанро надорад, гиряву нолаву зора мекунад, бас кун, мо хала карда истодем. ҳамин пулпозни ядро, оби ядроӣ торои асабро ҳамчун сӯзан хала кардан мегирад, дардманд карда истодааст. ҳангоме ки шамол мехӯрад, дард ба берун мебарояд. дар ин лаҳза дард таваллуд мешавад. инсон ҳис мекунад, ки бо вай чӣ ҳоле шуд. дар ҳамин лаҳза бояд ба духтур муроҷиат кунад. худсарона тавбат кардан мумкин нест. фаъолияти бахшоятон дар минтақаҳо гӯед, яъне имрӯз вазъи онҳо чӣ гуна аст ва то чӣ андоза мардум кайҳо ба ин марказҳо таваҷҷӯҳ доранд? мо ҳар як шогирди худамонро барои тарбият додан, барои аз вай як мутахассиси беҳтарин тайёр кардан 6 то 7 сол сарф кардагӣ ҳастем, ки ин шогирди мо бояд мутахассиси нағз шавад. кори худро дӯст дорад. на барои маблағ бояд кор кунад, на барои ҳавоӣ кор кунад. чихе ки мо дар дигар мамлакатҳо мебинем, аслан духтурҳо ба бемориҳо бисёр аҳамияти калон намедиҳанд. дорои худро менависанд, ё ки маҳз, ё ки свет, парафин назначениҳои худро мекунанд. усуш таваккал ба худо, шифо ёфт ё наёфт. вале мо худам ки ба дараҷаи олӣ расидам, имрӯз худам ки кафолат дода метавонам, ки ман ин бемориро тавбат карда метавонам, ҳатман шогирдои худамро ба ин дараҷа ҳам баровардам, ки бо ҳар як бемор, бо мард ҳамчун бо падари худ, бо зан ҳамчун бо модару хоҳари худ кор кунаду ин беморро то охир тавбат кунад, саломатиро барқарор кунад. яъне имрӯз мо шогирдои худамонро ҳам ба ин дараҷаҳо расондем ва бо дили пур имрӯз метавонанд
дар шаҳри Данғара омада тобот гиранд, метавонанд дар шаҳри Бухтар омада тобот гиранд, метавонанд дар шаҳри Хуҷанд. дар 3 нуқта. дар 3 нуқта. Ва дар оянда мо мехоҳем боз дигар корхонаҳо кушоем. Ин ҳатман вақт нишон медиҳад. худо хоҳад ба ниятҳои неки худ мерасем. хуб, таваҷҷӯҳи вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз чӣ гуна аст ба ҳамин фаъолияти шумо? чунки шумо яке аз бахшҳои вазорат ҳисоб меёбед. дар навбати аввал мо бисёр миннатдорӣ мекунем аз пешвои миллат, муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон. агар пешвои миллат дастгирӣ намекард табибони халқиро, мумкин ки ин роҳҳо ба мо дода намешуд. имконият дода намешуд. бале, мумкин мо ба дигар давлатҳо рафта кор мекардем. шукрнои худо ки пешвои миллат дастгирии халқ аст, ғами халқи худамонро хӯрда истодааст ва ҳар як таи мо ӯро бояд ҳамчун як падари худ, ҳамчун як дастгири худ бояд бидонем ки ин шахс ҳатман халқи моро дастгирӣ карда истодааст. агар дастгирии ин шахс намешуд, мумкин мо ҳам ба ин дараҷаҳо намерасидем. ҳатман дастгирии ин шахс аст ки мо имрӯз ба кори дӯстдоштаи худамон фаъолият карда истодаем ва ба кори дӯстдоштаи худамон пеш рафта истодаем ва бовар дорем ки мо боз ба пеш меравем. аз дастгирии муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллатамон Эмомалӣ Раҳмон имрӯз вазорати тандурустӣ имрӯз вазорати тандурустӣ табибони халқиро ҳам дастгирӣ карда истоданд. маркази ҷумҳуриявии тибби халқӣ кушодагӣ ҳастанд ки ҳар як табибе ки ҳунар дорад, илм дорад, дар онҷо рафта таҷрибаомӯзӣ карда, сертификат гирифта ва ба корҳои дӯстдоштаи худашон машғул ҳастанд. яъне ин бисёр як дастгирии калон аст. беҳтарин. ва то ҷое ки ман медонам баъзе дардмандҳон аз дигар кишварҳо ҳам назди шумо омаданд, аз кишварҳои ҳамсоя. шукронаи худо имрӯз дар мамлакати мо тинҷӣ аст. оромӣ аст. дастгирии пешвои миллат аст ки мамлакат тинҷ аст. мегӯянд шоҳ сояи худо дар замин аст. ҳар кас сояи худоро ҳам бадбинӣ кард, ӯ худоро бадбинӣ кард. ҳар кас шоҳи худро ҳурмат кард, вай худоро ҳурмат кард. бо дастгирии пешвои миллат имрӯз тоҷикистони мо тинҷ аст, на ҷанг аст, на ҷанҷон. мо ҳам пеш рафта истодем. мо ҳар як қадами мо ба пеш аст. ба ҳар як корҳои худамон мо бо кафолат кор карда истодаем. гуфтам ки ҳар як инсон агар кори худро дӯст дорад, ҳатман вай ба пеш меравад. мо имрӯз ба пеш рафта истодаем аз ҳисобе ки дар ватани мо тинҷӣ аст. дар ватани мо тинҷӣ ҳаст, аз дигар мамлакатҳо овозаҳои моро шунида имрӯз ба Тоҷикистони мо назди мо тобат омада истоданд. яъне аз кишварҳои Русия омада истоданд, Афғонистон омада истоданд, Узбекистон, Қирғизистон, аз мамлакатҳои Арабистон назди мо имрӯз тобат омада истоданд. ин ҳамаш таваҷҷӯҳи пешвои миллат аст ки дар мамлакати мо тинҷӣ аст. бале, беҳтарин. ва гумон мекунам ки вобаста ба вазъи хуби имрӯзи кишвар дигар соҳаҳои хоҷагии халқ ҳам рушд карда истоданд ва рӯз то рӯз боз кишвари мо хубу ободу диданӣ шуда истодааст. дар хотимаи суҳбат чӣ маслиҳат дода метавонед имрӯз ба онҳое ки имрӯз ба ҳамин беморӣ гирифтор шуданд ё ки як қисмати ҳамин бемориро аз сар гузаронидаанд? мо ба халқи худ солимӣ мехоҳем ки ҳар як шахсе ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, дар мамлакати мо солим бошад ва ҳатман ба варзиши сабук бояд машғул шаванд ки саломатии худро нигоҳ кунанд. бисёртар бемор мешавад ҳамон шахсе ки ба саломатии худ аҳамият намедиҳад. имрӯз мо хоҳони он ҳастем ки ҳар як инсон бояд худро нигоҳ кунад ва мехоҳем ки ҳар як шаҳрванди тоҷик
солиму саломат бошад. بهترین. خوب با همین تمنا اینجا میرسیم به فرجام صحبت نوبتی. بینندگان عزیز خود رسانه میکنیم که در صحبت ما بودن طبیب مردم بختیار شاهوف و ما صحبت داشتیم پیرامون بیماری ستون مهره. خود را احتیاط بکنید و تن خود را از هر گونه بیماری ها حفظ بکنید تا جامعه ما سالم بماند. تا صحبت دیگر شاد بمانید.